Эрлинг Холланд имрӯзҳо ситораи футболи аврупоӣ ба ҳисоб меравад. мухлисони футбол аз сабки бозии ҳамлагари норвегиягӣ огаҳӣ доранд. сирри муваффақияти ӯ дар чӣ бошад? дар Манчестер ҳолаташ чӣ хел аст? кадом мошинҳоро писанд дорад ва бо кӣ муносибати ишқӣ дошта бошад? ҳамаашро акнун аниқ мекунем. барои дастгирӣ кардани канали мо лайкро зер карда тамошои наворро идома диҳед. бозиҳои чемпионатҳои аврупоӣ идома доранд. имрӯз Манчестер Сити бо Саутгемптон рақобат хоҳад кард ва Холланд имкони хуби зиёд кардани шумораи голҳои худро дорад. айни ҳоло бо 14 гол дар садри ҷадвали бомбардирон ҷойгир шудааст. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда тамошои бозиро ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. тибқи иттилои расонаҳои бритониёӣ ба монанди Mirror, Daily Mail ва дигарон, Холланд баъди ба Сити рафтанаш дар Хил Барнс хона гирифтааст. Эрлинг хонаи Погбаро ки ин мавсим ба Ювентус гузариш карда буд, онро гирифтааст. вале боз баъзе манбаҳо мегӯянд ки не, дар он хона бозингари Манчестер Юнайтед Энтони зиндагӣ дорад. ҳарчанд талоши зиёд кардем, вале маълумоти дақиқ пайдо накардем. хулоса мо танҳо дар бораи Холланд ҳарф мезанем. он хона дорои 5 ҳуҷраи хоб, толори машқ бо ҳавзи шиноварӣ ва ҳамчунин сауна мебошад. ҳама шароит барои роҳат зиндагӣ кардан аст. он ҷо ҳамчунин як майдончаи хурде бо тарҳи зебо ва логои Погба дар байни майдон мавҷуд аст. албатта ин ҳамаро худи Погба омода карда буд ки номи майдончаро PP Arena гузоштааст. аҷибаш ҳамин ки Холланд дизайни майдончаро иваз карда бошад ё не. нархи иҷорапулии ин хона £30,000 дар як моҳ аст. ҳарчанд Холланд мехоҳад ба пуррагӣ харидорӣ кунад, вале Погба ба ин чиз розӣ нашудааст. ин гуна хона барои Холланд тақрибан £3 миллион меғалтад. дастаи менеҷментии Погба ва Холланд як мебошад ва сабаби интихоби хона низ ҳамин чиз шудааст. ҳамчунин намояндагонаш ба Mirror хабар доданд ки Эрлинг Холланд ҳар чӣ зудтар ба харидани хона талош хоҳад кард. ногуфта намонад ки Холланд аллакай ба ҷузъиёти хона тағйирот даровардааст. ӯ тақрибан €50,000 барои аз ҷароҳатҳо эмин доштанаш як таҷҳизот харидааст. мошини яхин ки иқтидори то -200 градус хунукӣ доданро дорад. ин имкон медиҳад ки кори мушакҳоро хуб кунад, то Холланд зуд ҷароҳат набардорад, чизе ки пештар мешуд. дар дохили ин мошин танҳо 5 дақиқа мондан аз рӯи меъёр аст, вале агар зиёд истанд, узвҳои инсон сар карда аз дил дучори мушкилӣ мешавад. ана ҳамин гуна роҳи барқароршавӣ байни ситораҳои футбол машҳур аст. ҳамчунин Криштиану Роналду низ дар хонааш ин роҳро истифода мебарад. барои мо навгониҳо оиди тамринҳои Холланд хабари нав нест. ӯ тамоми шароитро барои боз пурзур шуданаш истифода мебарад. ҳатто шабҳо аз айнакҳои кабуд истифода мебарад, то ин ки чашмонаш осеб набардораду хобаш хуб барад. ман инҳоро калиди муваффақияти худ мешуморам. ҳатто кӯчактарин чизро дар назар гирифта омодаи рақобат мешавам. фарқ надорад рӯҳан ё ҷисман, вале ман талош баҳри рӯз то рӯз беҳтар шуданро мекунам, гуфта буд Холланд. новобаста аз ҳунари зебояш дар майдон, ӯ робитаҳои шахсиашро махфӣ нигоҳ медорад. барои ҳамин мухлисонаш ҳар гоҳ мепурсанд ки ӯ дӯст-духтар дошта бошад ё не. Холланд танҳо бо хоҳараш Габриел ба чашми мардум аён шуда буд ки мухлисон иштибоҳ карда ӯро арӯсаш фикр карданд. не, Габриел оиладор ва соҳиби фарзанд аст. Холланд бо хоҳару бародаронаш муносибати хуби оилавӣ доранд ва ин чиз муқаррарӣ мебошад. хайр мухлисонро ҳам фаҳмидан мумкин, зеро бори Холланд дар интервю қайд карда буд ки 5 дӯст-духтар дорад ки ҳар шаб бо онҳо мебошад. аз ин чиз дигарон истифода бурда хабарҳои бардуруғ нашр мекарданд ки муваффақ ҳам шуданд. биёед бинем ки қаблан Холланд худаш чӣ гуфта буд? ман ҳар боре ки хетрик кунам бо 5 тӯб хоб меравам. хобам ба роҳат мебарад ва писандам аст. онҳоро метавонед арӯсони ман фикр кунед. ана сухани ҳақиқии Холланд. агар қаблан дигар чиз фикр мекардиду нав ҳақиқатро фаҳмидед, лайкро зер кунед. агар дигарон дар ҳақиқат ба ҳамин чиз ба қабле интерес дошта бошанд, пас ҳақиқат ин ки Холланд ҳоло бо касе дар алоқа нест. ин ҷои ҳайроншавӣ надорад, зеро Холланд ҳамаи вақташро ба хотири рушд кардану ба дастааш кӯмак расондан сарф мекунад. шояд баъзеҳо аз шумо аллакай донед ки коллексияи мошинҳои Холланд 4 мебошад. якумаш Audi RS7 мебошад.
нархи ин мошин 100 000 паунд нишон дода шудааст. Холланд боз бо Mercedes-Benz GT63 низ мегардад. ин мошин аз рӯи техникӣ қавитару муҳаррикаш калонтар мебошад. нархи мошин бошад 175 000 паунд нишон дода шудааст. дигар мошинҳои Холланд ин Audi Q7 ва BMW M5 бо нархҳои 70 ва 85 000 паундӣ дорад. агар бо дигар футболбозон муқоиса кунем, фаҳмидан мумкин ки Холланд на он қадар ба мошинҳои қиматбаҳо завқ дорад. ӯ танҳо барои сафарҳояш истифода мебарад, на барои рекламааш. ин буданд он ҳама маълумоти ҷолиб оиди Эрлинг Холланд. барои дастгирии канал лутфан лайкро зер кунед. навори мо ба анҷом мерасад, вале пайгири мо бошед то аз ҷолибтарин видеоҳо огаҳӣ пайдо кунед. хайр дӯстон.